Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехарен. Бошен ама вақт сарбаланди Хонаобод аэропорти Дамадедвада қарор дорем. бисёри бародарҳо дар комментария менавистанд ва дар ватсапам мепурсиданд ки дар бораи депортатсия запрет навиест штраф видео ку ва дар ин видео мо хостем ки дар ҳамин мавзӯъ камтар маълумот шумо дар расонем. пешаи видеора сар кардан номером ҳастае ки метавонед барои билет занг бизане. ай кадом шаҳр ба кадом шаҳре боша иншааллоҳ ҳаракат мекунем ки арзонтар бигирем ва агар ки прямой занг заде успед накардем, мақсад асабонӣ нашавед, ҳамдигар фаҳмӣ боша, бахшиш дар ватсап нависе, иншааллоҳ ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем ва мерем дар комментариҳое ки бародарҳо дар видеои пешина нависта буданд. хоб як дақиқа. ака депорт шидагӣ одам рафтан дар ғам метиҳанд дар аэропорт. дар ҳолате ки мисол депортатсия бошен, аэропорт Дамадед ва аэропорт Внукова баъзе вақт проверка дорад. бинам проверка кунанд, отделени баранд, мисол бинанд ки виестон маҳкамай, метавонанд ки через спецприём роҳитон кунанд. Аэропорт Жуковский мисол проверка надорад, метавонанд ки бирен. вақте ки дар ҳамин аэропорт дар омадан ки проверка накунанд, далчи таможни давом шуда дига ҳеҷ намеган ва беташвиш мерен иншааллоҳ. ма депорт бо депорт мекунанд. дар ҳолате ки депортатсия бошен, агар проверка кунанд ки запретен, через спецприём роҳӣ мекунанд. Некем вақте ки мисол аэропорт омаден, документ напурсидан, вақте ки парвоз карден, дар болои депорт добавид намекунанд ва штраф дар давоми чанд сол удалид мешавад. дар давоми 3 сол бародарҷон. ака закс дошта бошед депортатсия мекунанд? Бале, закс дошта бошед депортатсия мекунанд. Неки метавонад ки оилатон заявление нависа, штоби ки депортатсиятона кушоянд. ма якта штраф кардан, бо сари суд бировардан, моро депорт кардагиянд. Бале бародарҷон, вақте ки через суд штраф мекунанд, 15 рӯз вақт метиҳанд. агар ки наброен, депортатсия мекунанд. як чи пурсам, ака патент тамом шава, граница мегзарӣ? агар трудовой договор дошта боше, метавонед ки продлит кунед. надошта бошем, бале, граница прескард мекунем. ака билет дорум барои пресечени граница Азербайҷан мегардонам? рости якде бародар да бигем гирифта будем, ятша ки ҳам теста, ҳам ваксинация пурсидан гардондан. яктаи дигаша мақсад бе ҳичи бе причина гардондан, дига нагирифтем. акаҷон, ма ба Беларусия омадагиям, Москва мигратсионка, Минск печат некем патенти регистратсия дорум, равм депорт мекунанд. ихали бигем ҳамихе одамҳо бисёр буд ки через Беларусия омадагӣ, вале ба возвращениям рӯй кардем, ба паспортам рӯй кардем, бо гашта омаданд. ва ҳамиқа савол, иншааллоҳ, бо савол дошта боше, комментария да нависе, иншааллоҳ ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем дар ватсап ёки номрода. боқӣ паноҳи Аллоҳ. лайка ҳаётон наброре, гап нест.